боз як шоми дигарро бароятон ба хайр мегӯем. Ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комментшоу меҳмони шумо ҳастем. Чун ҳамешагӣ дар ин барнома низ мо атрофи хабарҳои шоу-бизнес ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба шумо суҳбат хоҳем кард. Пас моро ҳамроҳӣ намоед. Агар ёдатон бошад, мо дар нашрҳои гузаштаи барномаи худ дар бораи пирӯзии як ҷавони тоҷик аз бозии Гусейн Гасанов гуфта гузаштем. Умедҷон дар ин бозӣ автомобили Lamborghini Urus бо арзиши 30 миллион рублро бурд карда буд ва ҳамин рӯзи гузашта ин тӯҳфаи арзишмандро ба ӯ супориданд. С сегодняшнего дня ты становишься очень богат. 3, 2, 1. Эти ключи я официально передаю тебе. Спасибо. Ну все, ребят, мы официально передали машину Умиджону. Я думаю, что его жизнь глобально поменяет. Дӯстон, агар шумо ин Lamborghini Urusро бурд мекардед, чӣ кор мекардед? Мисли бобоҷон онро мефурӯхтед ё не? Ин суолро Гусейн ҳам аз Умедҷон мепурсад ки ин мошинро чӣ кор мекунӣ? Умедҷон мегӯяд ки онро ба модари хушбахташ тӯҳфа мекунад. Дар идома Гасанов ба модари тоҷик суҳбат карда ӯро табрик менамояд ва ваъда медиҳад ки ҳар вақте ки ба Тоҷикистон меояд, меҳмони ин хонадон хоҳад шуд. Думали, что будете делать? Подарить его маму. Маме подарить? Да. Все подаришь ей или что-то себе тоже оставишь? Все подарю маме. Все подаришь маме. Салам алейкум. Валикум ассалам. Я вас поздравляю. Надеюсь, вы гордитесь сыном. Да, конечно. Вот, он красавчик. Спасибо за такую любовь. Сказал, что все передаст вам. В следующий раз не ругайте сына, когда он будет сидеть в интернете. Я как прилечу, обязательно заеду в гости. Гости у нас будете. Да, обязательно заеду. До свидания. агар шумо дар вақти пахши мустақими ин бозӣ дида бошед, дар он Гусейн Гасанов аз Умедҷон мепурсад ки оё омода ҳаст ки ба Москав омада мошинро бигирад. Аммо дар ҷавоб ин ҷавони тоҷик посух медиҳад ки не, зеро ман дарс дорам, мегӯяд. А ты вообще сможешь, да, прилететь в Москву, оставить работу, если что? Ну мало ли, если я решу, что тебя отдают. Нет, я не могу. Ты в Москву не сможешь приехать? Нет, Почему? я учусь. акнун маълум гашт ки чаро Умедҷон ин тавр гуфтааст. Ростӣ то ҳол ман фикр мекардам ки Умедҷон ин ҷумлаи тиллоиро ба хотири он гуфтааст ки шавқи зиёд ба хондан дорад, аммо ин ҷо ҳолат тамоман дигар будааст. Почему ты, когда я позвонил, ты сказала твоя коронная фраза «Я не могу прилететь, у меня учеба»? Да, я был в шоке. ҳамин тавр дӯстон, ҳарчанд мол ин хушбахтӣ комил нест, аммо он метавонад воситаи хушбахтии мо гардад. Ин ҷавони тоҷик низ ҳоло худро хушбахт эҳсос мекунад ки ин ҳам фоли нек аст. Ростӣ дар миёни он наворҳо партоби ин ҷавонони тоҷик барои ман бисёр писанд омад. Онҳо дар охир ба Гусейн Гасанов тоқии тоҷикӣ бо ҷомаи зардӯзӣ тӯҳфа намуданд ки ин низ як воситаи тарғиби фарҳанги волои мо тоҷикон ба ҳисоб меравад. Спасибо, вот брат наш Гусейна, короче, вот за честная игра. Мы хотим Гусейну подарить наш национальный вот одежду брату. Не идет? Таджикистан, Бапеш! дар бораи тарғибу ташвиқи фарҳанги тоҷикона гуфтему як хабари дигар ба ёдамон омад. Агар шиносед Абдурозиқ, як ҷавони хурдҷустаи тоҷик ки ҳамчун блогер ва сарояндаву шоумен машҳур аст, ба Тоҷикистон баргашт. Дар истгоҳи нақлиётҳои самти Душанбе Хуҷанд сокинон ӯро мушоҳида карда навор гирифтанд. Дар он Абдурозиқ ишора мекунад ки ба назди падару модар омадааст ва ба наздикӣ дубора бармегардад. کجا برگشتین؟ دبی. نه اومدین؟ آه. کجا نصیب بشه میره؟ خونه؟ خونه خطیش همراه پدر. آه. ولی با کی نصیب بشه طرف میره؟ انشالله بعد رمضان. بعد رمضان. همه تینجا اخی؟ صدر خدارم. برار به همتون زنده برار. باشین. سلامت باشین. агар ба саҳифаи инстаграми Абдурозиқ нигоҳ кунед, ӯ ҳамеша дар мадди назари аксар шахсиятҳои номӣ буда дар барномаҳо ва чорабиниҳои байналмилалӣ меҳмони хос аст. тӯли чанд вақт аст ки Абдурозиқ дар Ҳиндустон буд ва лаҳзаҳои рангинеро пайваста бо обуначиёни худ тақсим мекард.
баъд аз бозгашти ӯ ба тоҷикистон як гурӯҳ аз ҷавонон ба дидори ӯ омада ҳатто ба ӯ сипоснома низ супориданд. Медонед сипоснома барои чӣ? Зеро ӯ дар саҳнаҳои баланди ҷаҳонӣ «Ман тоҷикам, аз Тоҷикистонам» гӯён бо ифтихор ҳарф мезанад ва дар саҳнаҳои бузурги ҷаҳонӣ бо пӯшидани тоқии тоҷикона ба фарҳангу ҳунари ниёгони худ арҷ мегузоштааст. тараф дуруст аст, воқеан ин ҷавон тавонист ва метавонад ки ба таври чашмрас Тоҷикистонро муаррифӣ намояд, зеро миллионҳо ҳаводор дорад. ҳоло ӯ танҳо дар Инстаграм беш аз 8 миллион обуначӣ дошта, ба наздикӣ аз тарафи YouTube ба канали ӯ нишони тиллоӣ низ доданд. ин нишон барои он саҳифаҳое дода мешавад ки дар YouTube беш аз 1 миллион обуначӣ ҷамъ меоранд ва Абдурозиқ ҳам ба ин дастовар ноил гаштааст. сарояндаи номӣ, композитор ва актёр Нюша дар якҷоягӣ бо сарояндаи форсизабон Араш суруди Чударо ба шакли нав бозхонӣ карданд. бояд гуфт ки ин суруд бори аввал солҳои 2010 рӯнамоӣ гашта буд ва дар он замон яке аз сурудҳое буд ки дербоз дар топ-листҳо мавқеи аввалро нигоҳ дошта буд. ҳатто Нюша дар ин бора гуфта буд ки маҳз ҳамин суруд тамоми дарҳоро ба рӯяш кушода буд. дар саҳифаи инстаграми Нюша бекстеж аз сабти дубораи ин суруд оварда шудааст ки ӯ бо Араш дар як рӯҳияи хуб сурудро бозхонӣ намуда истодаанд, аммо дар инстаграми худи Араш дар ин бора ҳеҷ чизе мо пайдо карда натавонистем. агар мо ҳоло номи Гарри Поттерро бигирем, яқин аст ки пеши назари шумо ҳамон писарбачаи хурд бо очки меояд. Лекин шумо медонед ки ин писарбача ки номи аслиаш Даниэл аст, барои бори нахуст падар шуд. Даниэл ки ҳамакнун худ коргардон ва нафарест ки соли 2009 ба китоби рекордҳои Гиннес барои актёри қимматтарини ҷаҳон дар 10 солаи аввали асри 21 буд, бо ҳамсараш Эрин Дарк соли 2012 дар майдони филмбардорӣ ошно шудааст. Эрин аз Даниэл 5 сол калон аст ва Даниели 33 сола бо Эрини 38 сола 11 сол аст ки оиладор буданд. сарояндаи канадагӣ The Weeknd ки номи аслиаш Эйбл аст, дубора ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуд. ӯ аз ҳама сарояндаи машҳури ҷаҳон эътироф шудааст. Эйбл аввалин сарояндае ҳаст ки дар як моҳ сурудашро беш аз 100 миллион нафар гӯш карданд. бояд гӯем ки Эйбл бори аввал соли 2016 барои албоми Starboy ки аз ҳама машҳуртарин албом дар платформаи Spotify буд, ба китоби рекордҳо дохил шудааст. 2 сол пеш бошад, суруди ашкҳоятро нигаҳдори ин сароянда дар давоми 2 рӯз беш аз 20 миллион тамошобинро ҷалб карда буд. чанде пеш Ҷонибек Муродов ҳангоми истироҳат дар Дубай сторис карда аз обуначиён пурсид ки оё дар парашют худро партояд ё не. аз афташ аксар мухлисон ба ӯ ҷавоби ҳа доданд, зеро дар як навори дигар дар инстаграми Ҷонибек дида мешавад ки ӯ аллакай худро аз он баландӣ ба замин мепартояд. ҳатто дар шарҳи навор навиштааст ки ман онро иҷро кардам. чӣ корҳоеро намекунӣ барои обуначиёни худ? модели испанӣ ва яке аз чеҳраҳои саршиноси шабакаҳои иҷтимоӣ Ҷорҷина дар як мусоҳибаи худ гуфтааст ки аввалин шиносоии ӯ бо ситораи футболи ҷаҳонӣ Криштиано Роналдо барои ӯ шармовар буд. ба гуфтаи Ҷорҷина, баъд аз он дидор ӯ бовар кардааст ки ишқ аз нигоҳи аввал воқеият дорад. онҳо бори аввал дар Мадрид дар яке аз мағозаҳои машҳури либоса шинос шуданд. Ҷорҷина гуфтааст ки вақте ман дар он мағоза будам, Криштиано Роналдо маро назорат доштааст ва дунболи ман
меомад ва чун ҳамдигарро диданд ошиқ шуданду имрӯз онҳо соҳиби 5 фарзанд мебошанд. Ҷорҷина гуфтааст ки хушбахт аз он аст ки Роналдо маҳз ӯро барои ҳамсарии ояндаи худ интихоб намуда буд. Чанд рӯз пеш Ғолибҷон Юсупов аз рӯнамои боз як намоҳанги дигари худ хабар дод. Суруд «Зебои маҳаллаамон» ном дошта дар қалъаи Ҳисор сабт шудааст. Аз рӯи намоҳанг он ҷо гап сари он аст ки духтари чилкокулаи қаламқошро бачаҳои маҳалла аз пасаш меоянд ва дар охир ӯро гум мекунанд, зеро ӯ аллакай бо шоҳписари худ бо аспи саман кайҳо рафта буд. زیبای محلمون کردی فند و هیلمون زیبای محلمون کردی فند و هیلمون میرقصی و میخندی دلبری ابرو کمان میرقصی و میخندی دلبری ابرو کمان زیبای محلمون. дар ҳамин ҳол аз тарафи Ҷамшед Исмоилов дар Инстаграм порчае аз намоҳанг бо номи Риё оварда шудааст, ки аз рӯи сару либос бо намоҳанги Ғолибҷон шабоҳат дорад. Аммо намоҳанги Ҷамшед дар Самарқанд сабт шуда, дар он мебинем ки боз ҳамон гуна духтари тоҷикпӯш ишвакунон дар кӯчаҳо саёҳат дорад. дӯстон, биёед як панди Мавлоноро мешунавем, ки дар он мегӯяд бою ба давлат ё гадо хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. худи ҳамин шом дар ютуб канали Бароҷон Шерматов намоҳанги ҷадид аз сарояндаи шинохта Шермуҳаммад Шерматов рӯнамоӣ гардид. Матни суруд аз Ҷалолуддини Румӣ буда, оҳангсози он Баҳодур Илҳомӣ гуфта мешавад. намоҳанг аз тарафи мултимедия тиҷе омода шудааст. بندی مولانا شنو گرسیم و زهر گویا مدار این بندی مولانا شنو گرسیم و زهر گویا مدار بایو به دولت یا گدا خواهی نخواهی میروی بایو به دولت یا گدا خواهی نخواهی میروی از این دنیای بی وفا خواهی نخواهی میروی در سینه پر از آرزوها خواهی نخواهی میروی از دولتت سودی ندارد سلطت مغرور نباش از دولتت سودی ندارد سلطت روزی که آید نوبتت خواهی نخواهی میروی روزی که آید نوبتت خواهی نخواهی میروی از این دنیای بی وفا خواهیم نخواهیم میروی در سینه پر از آرزوها خواهیم نخواهیم میروی
اگر خواهی نخواهی میروی خیر و سخاوت پیش کن از کاری بد اندیشه کن خیر و سخاوت پیش کن از کاری بد اندیشه کن این بند مولانا شنو گر سیم و زهر گویا مدار یا به دولت یا گدا خواهی نخواهی میروی از این دنیای بی وفا خواهیم نخواهیم میرویم در سینه پر از آرزوها خواهیم نخواهیم میرویم از این دنیای بی وفا خواهیم نخواهیم میرویم در سینه پر از آرزوها خواهیم نخواهیم میرویم همین طرف دوستان خواهیم نخواهیم هم میرویم. برای همین به قدر هر لحظه وقتی خود باید رسید. هرچند مهمانی شما بودن با برنامه کامنت شو برای ما افتخار است، ولی خواهیم نخواهیم هم باید برنامه خود را به انجام رسانیم، زیرا برنامه های دیگر و دیدنی تلویزیون تنین در پیش انتظار شمایند. پس برنامه را حسن انجام میبخشیم و توصیه میدیم که صفحه های ما را در اینستاگرام، فیسبوک و یوتیوب پیگیری نمایید. تا برنامه های بعدی خیر.